аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Донишгоҳ очни мехонанд, ӯ шахсиятҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд. Ягон тағйирот, ягон қонуни нав нестай дар мавзӯе ки хизмат яксола шидагӣ бошад. ассалому алайкум ба ҳама нафароне ки айни ҳол ҳамин навора тамошо кардестанд. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар мавзӯи даъват ба хизмати ҳарбӣ суҳбат мекунем, чунки саволҳо бениҳоят зиёд шидагиянд ва хостем ки як видеои алоҳида кунему ҳамаша ба шумо бифаҳмонем. Гарчанде ки ягон тағйиротҳо, ягон қонуни нав дар ин мавзӯъ нест, леки ба мисли ҳамавақта аз ҷониби тамошобинои мо вақте ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ қариб меояд, саволҳо зиёд мешаванд. ва мо тасмим гирифтем ки мавзӯи алоҳида кунем ва ҳамаша бифаҳмонем то охири навор тамошо кунед. Аввалин савол аз ҷониби тамошобино ҳамие ки оё рост аст ки хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яксола шидагиай? Не, бародарони азиз, ягон тағйирот, ягон қонуни нав нестай дар мавзӯе ки хизмат яксола шидагӣ боша. Хизмат пештар чӣ хеле ки 2 сол буд, айни ҳол ҳамухе 2 сол ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки синни солуш ба хизмат расидагиай хизмат мекунад. Ва дуюмин савол ҳамие ки оё шахсиятҳое ки донишгоҳ хондагиянд, хизмати алтернативӣ барои вай шахсиятҳо арзон аст ё ки не? Не, бародарони азиз, хизмати алтернативӣ кардан барои ҳама шаҳрвандоне ки ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд, пули муқарраршидааш як мебошад, яъне ки 26800 сомон маблағ меспорен ва аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешен. Дар тӯли як моҳ ваени билет мегирен. Ваени билете ки 2 сол хизмат мекунанд ва и ваени билете ки алтернативӣ хизмат мекунӣ, ҳар душ як ваени билет мебошанд. Барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ва даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ омадагӣ астае ки шаҳрванд вақте ки синни солаш 18 расид, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад то синни 27 солара. Ва киҳо аз хизмат озод мебошанд? Шахсиятҳое ки маъюб ҳастанд, яъне ки нигодни ҳастанд, шахсиятҳое ки дар оила як писар ҳастанд ва шахсиятҳое ки дар зиндагӣ соҳиби 2 фарзанд ҳастанд ва шахсиятҳое ки таҳсил идома додастиянд. ин шахсиятҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Вале дар вақте ки даъват ба хизмати ҳарбӣ оли фарорасидагӣ нестай, ҳама шаҳрвандора дар ҳоле ки даъват кунанд ба военкоматҳои ноҳияи Хичон, ин маънои ӯра надорад ки ин шаҳрвандора аблава кардастиянд. Ин маънои ӯра дорад ки ба военкомат даъват мекунанд ва шахсияти тира муайян мекунанд ки ту ҳуҷҷати якаписарӣ дорӣ, ту донишҷӯ ҳастӣ ё ки ту нигодни ҳастӣ. Ҳамаи ҳамиёра маълум мекунанд ва ба қайд мегиранд, ҷавобтон метиҳанд. Дар ҳоле ки даъват кардан сар шид, аз рӯи ана ҳамун ба қайд гирифтагишон ба номи ҳар як шахсият повестка равон мекунанд. Ва як саволи дигар ба миён меояд: шахсиятҳое ки дар хориҷи кишвар қарор доранд, оё ин шахсиятҳо дар назди қонун ҷавобгар мебошанд ё ки не барои хизмат накарданшон? Дар ҳоле ки мисол мегирем, яке аз шумо дар Тоҷикистон нестед, дар Россия қарор доред ва ба номи шумо повестка меохонатон. Дар повестка агар ягон кас ки имзо бимона, бале ҳатмияи бидани шумо. Дар ҳоле ки имзо намонанд, ягон аму ҷавобгарӣ дар назди қонун надорад. Вале дар ҳоле ки шумо дар дохили кишвар қарор доред, дар ин ҳолат саркашӣ аз хизмат ки кардем ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавем. Чунки дар призифи гузашта зиёда аз 50 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистона мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои саркашӣ кардан аз хизмати ҳарбӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашиданшон. Ва як
чизи дигарам қайд кардан мумкин ки бисёри нафаро меган мо заочнӣ мехонем, оё ба хизмат даъват мекунанд ё ки не. бале шахсиятҳое ки донишгоҳ мехонанд, яъне ки ба тариқи заочни донишгоҳ мехонанд, ӯ шахсиятҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд ва 2 сол хизмат мекунанд. вале шахсиятҳое ки донишгоҳ очнӣ мехонанд, барои ин гуна шахсиятҳо хизмат 1 сола мебошад. тамошобинони азиз, ин буд ҳама маълумотҳое ки зарурӣ ва даркорӣ буд. рӯзи оғоз даъват ба хизмати ҳарбӣ фармон мебарояд аз 1 апрел то 27 мая. шахсиятҳое ки 18 сола шидагиам ба хизмат даъват мекунанд то синну соли 27 солара. ба ҳамин мо ҳамаи маълумотҳоро ба шумо пешкаш гардонидем, видеоро ҷамъбаст мекунем тамошобинони азиз. ва ягон саволи дига хоҳиш мекунам, дар ҳамин мавзӯъ натиҳен, чунки ҳамаша аллакай фаҳмондум ва ягон ҷои нофаҳмон надорад дига. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.